раҳбарияти оҷонсии Тоҷикстандард имрӯз қабл аз нишасти хабарияш дар бинои асосии ин ниҳод рӯзноманигоронро бо дастгоҳе ошно кард, ки чанд моҳ қабл аз Амрико ворид шудааст ва ин дастгоҳ, ки арзишаш бештар аз 100 000 евро аст, ҳатто хурдтарин молекулаҳоро дар таркиби маҳсулот метавонад ташхис кунад. дастгоҳ як хусусияти беҳтаринаш дар он аст, ки ин дастгоҳ хело дақиқ мебошад ва мо метавонем ҳатто дар таркиби нон кадом микроэлементҳо барои инсонҳо фоидаовар аст ё зараровар аст, мо ин ташхисҳо гузашта муайян карда созем ва ин имконият метавад, ки ин асбоб ин корҳоро мо дақиқ гузаронем. зимнан ин оҷонсӣ дар чанд соли пеш ҳам як дастгоҳеро аз Русия ворид карда буд, ки танҳо метавонист таркиби металлҳоро мушаххас кунад. худи нишаст аз ҳисоботи 6 моҳаи ин ниҳод шурӯъ шуд ва масъулин гуфтанд, ки танҳо дар 6 моҳ 76 муроҷиати сокинон сабт шудааст. маводи шустушӯӣ 1418 килограмм, ширеш 69024 килограмм, семент 44910 килограмм, масолил ва ранги сохтмонӣ 6493 килограмм, сӯзишвории дизелӣ 3800 литр, бензин 46200 литр, лампаҳои тафсон 4329 дона, лампаи каммасраф 709 дона, нокилҳо 3200 метр, борҷомаи қалбакӣ 3000 дона, бозичаҳо 11677 дона, кафки акфикс яъне қалбакӣ 489 дона аз тарафи нозирони агентии ошкор ва номиёт гирифта шуданд. раҳбарияти оҷонсии Тоҷикстандард ҳамчунин ба хабарнигорон иттилоъ доданд, ки дар баробари пӯсти мурғ ва чарбуи гов, ки қаблан воридоташ аз Эрон манъ шуда буд, ҳам акнун тасмим доранд, ки воридоти равғани палма ё нахлро, ки аз кишварҳои арабӣ вориди Тоҷикистон мешавад, манъ кунанд. онҳо сабабашро дар он медонанд, ки ин равған, ки ба маҳсулоти ширӣ дар Тоҷикистон якҷоя карда мешавад, ба саломатии инсонҳо зарар дорад.